توکچه کمرال 19 марти соли 1983 дар шаҳри Измири Туркия таваллуд шудааст. Тукче Кумрал хатмкардаи донишгоҳи Измири Дакуз Эйла университет мебошад. соли 2010 ӯ фаъолияти ҳунарии худро дар филмҳо ва сериалҳо оғоз кардааст. вай аввалин бор дар силсилафилми Гонул-Селен нақш офарӣ кардааст ва инчунин ба силсилафилми телевизионии Рӯймоли сурх, Қонуни ишқ, Набзи дил ва Мурғи барвақт ва инчунин ҳаргиз раҳо намекунам нақшофарӣ карда ва ин силсилафилмҳо ӯро машҳур кардаанд. вано гуфта намонад ки Кумрал дар рекламаҳои гуногун низ иштирок кардааст. Тукче Кумрал айни замон оиладор нашудааст ва ягон дӯстдоштае низ надорад. Тукче Кумрал соли 2010 дар филми «Бу қалб сена өнөтөр мӯй» бо тахаллуси Элиф ҳунарнамоӣ кардааст ва дар ҳамон сол дар силсилафилми Гунӯшҷален бо тахаллуси Сайме ҳунарнамоӣ кардааст ва дар соли 2013 дар силсилафилми «Старая история» бо тахаллуси Зайнаб ҳунарнамоӣ кардааст. дар соли 2014 дар силсилафилми «Ашкун Кайнинӯ» бо тахаллуси Канан ҳунарнамоӣ кардааст ва дар соли 2015 дар силсилафилми машҳури «Асла Вазгечмен» яъне ҳаргиз раҳо намекунам бо тахаллуси Алмос ҳунарнамоӣ кардааст ва дар соли 2017 дар силсилафилми «Калб Аташӣ» бо тахаллуси Назлӣ ҳунарнамоӣ кардааст ва дар соли 2018 бошад дар силсилафилми «Эркинҷии кашф» бо тахаллуси Дерен ҳунарнамоӣ кардааст.